муовини вазири умури дохилии Русия аз намояндагони кишварҳои муштаракулманофеъ хост, ки дар суҳбат бо ҳамватанони муҳоҷирони ғайриқонуниашон фаҳмонанд, ки корро то ихроҷи маҷбурии худ аз хоки Русия нарасонанд. зимни суханронӣ дар як ҷаласаи анҷумани байнипарлумонии кишварҳои муштаракулманофеъ рӯзи 16 апрел Алексей Горовой гуфт: бисёр шаҳрвандони шумо дар хоки кишвари ман ғайриқонунӣ ба сар мебаранд. Агар мо мувофиқи қарори президент ин шуморро то 15 июн кам накунем, онҳо бо муҷозот то ихроҷ аз сарҳад рӯбарӯ намешаванд. Мо мехоҳем, ки бо ёрии матбуот шумо дар кишварҳои худ кори фаҳмондадиҳӣ баргузор кунед, гуфт ӯ. вазорати умури дохилии Русия гуфтааст, ки дар хоки ин кишвар 247 000 шаҳрвандони Тоҷикистон ба таври ғайриқонунӣ ба сар мебаранд. Ин даъват дар ҳолест, ки рӯзи 14 апрел вазорати медиҳад, муҳоҷират ва шуғли аҳолии Тоҷикистон ба муҳоҷирони ғайриқонунии Тоҷикистон дар Русия муроҷиат кард. Дар даъвате, ки тавассути саҳифаи фейсбукӣ ин ниҳод нашр шуд, аз шаҳрвандон хоста шуд, ки ба шуъбаҳои ноявии муҳоҷират дар Русия муроҷиат намуда, мақоми худро то таърихи 15 июни соли 2021 қонунӣ гардонанд. дар сурати огоҳ накардани мақомоти Русия аз мавқеи худ, омадааст дар муроҷиати вазорат, ин шахс ба таври автоматӣ ба феҳристи нафароне ворид мешавад, ки ҳузураш дар Русия манъ мебошад.